ба ҳар қадам сабдааш тай карданаш, зи ҳар шиҳа садку ҳай карданаш. бедил ин мисраҳоро барои тай кардану хиромидани аспи тоҷикӣ ва шиҳа кашидани ин ҷонвари инсондӯст рабт додааст. мисоли онҳо ана ҳамин асп, асп бо лақаби снайпер, аспи зоти тоҷикӣ 8 сол дорад. макони парваришаш деҳаи ҷорубқули номгияи н.Темурмалик, даваш олӣ, хиромиданаш ҷолиб. соҳиби асп Акои Насим, намуди варзишаш бозкашӣ, човандозаш раҷабарӣ, дастовардҳои снайпер, барандаи мукофотҳои пулӣ аз ҷумла 5000 сомонӣ, ҳамчунин барандаи асп, уштур, гов ва чанде дигар мукофотҳои пулию молиявӣ. дӯстдорон ва аспарварони азиз, биёед снайперро дастгирӣ кунем.